дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо тими меҳвар қарор доранд ва умедворам баротон як бозии бисёр хубро ба намоиш хоҳанд гузошт. мисли ҳамеша барномаи мо иборат аст аз саволу ҷавобҳо. Саволҳо ки онро қисман ҳайати эҷодии ин барнома ва қисман бинандаҳои мо омода мекунанд, мефиристанд барои мо, ки ман барои ин аз онҳо самимона изҳори сипос мекунам. шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед ва саволҳоро бо ҷавоб ва манбаъ ва камакак маълумот метавонед ки ба унвони мо бифиристед. хуб, шуморо бо ҳайати тими меҳвар шинос мекунам. дар ҳайати ин тим имрӯз ширкат дорад абдурасул раҳимзода, давлатбек фарков, иброҳим келдиев, мусамир давлаталиев, абдулвоҳид ҳасанзода ва сардори даста алишер партобов. бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки қоидаҳои бозиро фаромӯш накардем ва фақат ман қоидаи аз ҳама асосиро ёдрас мешавам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. аз ин рӯ шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳо максимум дуруст бошанд. хуб, барои ҳар савол 1 дақиқа вақт пешниҳод мешавад ва агар пеш аз муҳлат вақтро истифода набурда ҷавоб бидиҳед, 1 дақиқа вақт иловагӣ барои шумо тақдим мешавад ки дар ҳар куҷои барнома метавонед онро истифода бубаред. барои шумо муваффақиятро орзу мекунам. марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. моҳи августи соли 1997 дар яке аз шаҳракҳои ҷопонӣ чемпионати дунё оид ба футбол баргузор шуд. бозиҳо дар 2 категория баргузор мешуданд ва бояд гуфт ки ҳар давр 10 дақиқагӣ буд ва 20 дақиқа онҳо дам мегирифтанд. шумо гӯед ки чаро 20 дақиқа ва чӣ бозӣ буд ки 10 дақиқагӣ давом мекард? чаро чунин буд? ва ин чӣ гуна чемпионати дунё оид ба футбол буд ки бозиҳо дар он 10 дақиқагӣ давом мекарданд? ёдрас мешавем ки ин моҳи августи соли 1997 буд дар ҷопон, яке аз шаҳрҳои ҷопонӣ. ҳамин гуна як чемпионати дунё оид ба футбол баргузор шуда буд. бисёр аҷоиб буд, ғайриоддӣ буд ва бозиҳо 10 дақиқаӣ давом мекарданд. 20 дақиқа танаффус буд ва дар ин 20 дақиқа танаффус як баъзе корҳои муҳим анҷом дода мешуд. марҳамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. ҳозир футбол чиқа давом мекунад. ҳозир чиқа 20 минут барои чӣ давом мегирифтам? 20 минут танаффус мекардам. ягон хел ده دقیقه بازی میکردن و 20 دقیقه مقصد دم گرفتن. نه اینجا فوتبال، بازی فوتبال. کدوم زحمتی گفتگی باید نمیشه. آخرشتگی باشه یا زحمت ضربه پنالتی. یکی 20 دقیقه بعد چی دام میگیره.
як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол абдулвоҳид ҷавоб медиҳад. Марамат Абдулвоҳид. محترم راوی به فکر من امین یعنی آنها 10 minut بازی بود یعنی 20 دقیقه دیگه آنها دم میگرفتن شاید به فکر من امین آنها 11 متر میزدن уман бозии футбол чанд дақиқа давом мекунанд? 45 дақиқа. вале ин чемпионати дунё оид ба футбол бозиёш дар ду категория баргузор мешуд ва категорияи 15 ва 50. به فکر من که امین محترم راوی آنها یعنی که جراحت میبرشن از همین سبب باشد که با دوباره آنها یعنی در دو دور امین بازی رو تشکیل نمودن. хуб, қабул аст ин ҷавоб ва бояд гӯям ки ҷавобҳое ки инҷо дар вақти баҳс шумо гуфтен, ҷавоби аввалтон, ҷавоби дуюме ки наволи пешниҳод карден, ҳамагӣ ҷавобҳои нодуруст аст. хуб, гап сар ин меравад ки ин чемпионати дунё ва ман бароятон ишора кардам, шумо гӯш накарден. Гуфтам ки дар ду категория ва миёни ду категория барои 15 ва 50 сантиметр. шумо ҳамин нуқтаи муҳима гӯш накардем. хуб, ин чемпионати ҷаҳон оид ба футбол миёни роботҳо буд. Роботҳо ва 20 дақиқа онҳо таҷҳизоти қувватдиҳӣ ё аккумулятори ин роботҳоро иваз мекарданд ва баъд онҳо боз ба футбол идома медоданд. саволи рақами 1, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт як супермаркет бо номи Алфабета ба як системаи ғайриоддии гузоштани молу маҳсулот дар рафҳо гузашт. ва он вақт онҳо фикр мекарданд ки кори харидоронро осон карда буданд. аммо хадамоти санитарӣ ҳамаи ин тасмими онҳоро лағв кард. ва баъди як дақиқа шумо гӯед ки маъмурияти ин мағоза чӣ фикр карда буд? яъне он системаи ҷобаҷогузории молу маҳсулот ки баъд онро хадамоти санитарӣ бекор кард, чӣ система буд? марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. хадамоти молу маҳсулот чӣ система аст? мақсадам хадамоте ки бекор кардан чӣ хадамоти супермаркети Алфабета гуфтам ки молу маҳсулот ба ҷои кори харидорон сабук кард, вале вазн кард. хадамоти санитарӣ онро чӣ кард? лағв кард. хадамоти санитарӣ санитарӣ дар мақсад ки супермаркетҳо вақте ки молу маҳсулот агар ки ҷо бикунанд, мумкин ки ҳамон ҷои санитарӣ ҳамон аҷибки гигиенӣ чӣ бошад? молу маҳсулот мегӯяд инҷа. ба як системи молу маҳсулот харидоронро вазн кард гуфта дар назар доред, яъне ки ҳамон дидан мисол вақте ки мизоҷ даромад мисол барои дидани ҳамон молу маҳсулотош мисол ба мушкилиро рӯбарӯ шуд, мисол кори онҳоро осонӣ қийтар кард. ва яъне санитарӣ кори онҳоро чӣ кард? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам рови, хоҳишманд як бор ин савол такрор кунед. савол вобаста буд ба як шабакаи мағозаҳо ё супермаркетҳо бо номи Алфабета. онҳо ба як системаи нави ҷобаҷо мондани молу ашёҳо дар рафҳои мағоза гузаштанд. хулоса он система аз ҷониби хадамоти санитарӣ мақбул дониста нашуд. яъне ки ин чиро манъ карданд. шумо гӯед ки ин чӣ система буд ё чӣ фикр карда буд маъмурияти ин мағоза ки аз ҷониби хадамоти санитарӣ манъ шуд, яъне қобили қабул дониста нашуд? мумкин аст ки ҳамин мудирияти худи ҳамин супермаркети Алфабета ҳамон маҳсулоте ки биёсад дар ҳамон мағозаи худ доранд, аз ҳамон коробкаҳош гӯем ки ҳама чиёш бароварда мисол кушода нишон додагӣ боша барои
масалан консерваро бароварда дар як пакет гирифтанам хел мешавад ин тавр яке дигар маҳсулотошо на мантиқан агар барои мисол консерваро бигирем мумкин аст ҳамин тавр ҳамин корро анҷом бидиҳанд чун шумо гуфтед ки ҳама чиро аз бастабандишон баровардан пас масалан агар консерваро бигирем ин ҳеҷ имкон надорад ва ин ҳеҷ кас ина намехарад ва ҳам ва фикр мекунем ки онҳо ин корро ҳам анҷом намедиҳанд Тарамро век шояд ки вобаста гуфтен аму хадамоте ки мақсад санитарии фаъолияти ҳамеро боз дошта бошад молу маҳсулоте ки фаъолиятро боз надошт ҳамон системаро мақсад боз дошт ки аму ҷобгӯи мақсад аму талаботи ҳамун замон мақсад набуд на шумо савола нафаҳмидед системаи ҷобаҷогузорӣ молу маҳсулотро ин маъмурияти мағоза фикр кард хадамоти санитарӣ гуфт ки не мумкин нест ин чиз ман аст ин чиз гуфт ва нагузошт ки онҳо ин системаро татбиқ кунанд шумо бояд ёбед ки чӣ фикр карда буданд ҳамин маъмурияти мағозаи алфабета санае ки маҳсулот то кадом сана бояд муҳлати нигаҳдорӣ муҳлати муайян доштани ҳамиро этикетка мегӯям чӣ мегӯям ки ҳамон бояд дар ҳар як маҳсулот бояд ҳамиро бояд мумкин ҷорӣ карда бошад ки дар ҳар як маҳсулот ҳамин чиз бояд бошад то ин ки харидор бидонад ки ҳамин маҳсулот то кадом лаҳза муҳлати истифодааш иҷозат дошта саломат бошед хуб мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул мекунем ҳама ҷавобҳои шуморо дар он миён ҷавоби дуруст нест дурусти гап системе ки маъмурияти мағозаи алфа бета чӣ маъни дорад ами алфа давомаш бета чӣ аст ин ҳар ду ҳарфҳо чӣ хел омаданд лотини пайдарҳам омаданд не а б в маъмурияти мағоза фикр кард ки номгӯи маҳсулотро аз рӯи ҳарфҳо мегузорад яъне маҳсулоте ки бо ҳарфи а сар мешавад аввал баъд бо ҳарфи б сар мешаванд баъд бо ҳарфи в сар мешавад аммо хадамоти санитарӣ гуфт ки ин тавр мумкин нест баъзан чизҳое ки бо ҳарфи а сар мешаванд онҳо бояд дар назди маҳсулоте ки бо ҳарфи б сар мешаванд наистанд яъне ин системе ки онҳо фикр карданд ки ба номи мағозаашон дуруст меояду акнун хостанд як навгонию як чизи ғайриоддӣ кунанд хадамоти беҳдоштӣ гуфт ки ин чиз аз нигоҳи беҳдоштӣ маън аст яъне ҳамин чиз буд ки шумо бояд меёфтед саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол мо дар ин савол дар мавриди бразилия суҳбат хоҳем кард барои мисол баъзе қоидаҳои аҷоиб вобаста ба роҳ нақлиёт он ҷо ҳаст ки аз синни 65 сола боло дар нақлиёти ҷамъияти бепул ҳаракат кардан ва мисли инҳо аз шумори ҳамон қоидаҳоест ки масалан шояд дар ҷои дигар набошад хуб ва дар рио де жанейро як вақт як гурӯҳи ронандаҳо ба гурӯҳи ронандаҳо иҷозат дода шуда буд ки аз соати 22 шаб то 5 субҳ ба хотири кам кардани хавфи ғорат шудан ҳамон корро бикунанд чӣ кор буд он яъне чӣ кор барои онҳо иҷозат дода шуда буд ки онҳо аз соати 22 то 5 субҳ иҷозат доштанд ки ҳамон корро бикунанд яъне ба хотири кам кардани хавфи ғорат шудан буд ин чӣ кор буд дар рио де жанейро ки барои ронандаҳо иҷозат медоданд ман ростӣ намедонам оли ҳам ҳаст ё не вале ба ҳар сурат як вақт ҳамин гуна тартиб он ҷо вуҷуд дошт марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед худаш ғоратгарӣ шуда нақлиёти чӣ намешавад мисол ин таксиҳо дар назар дорад вақта фоло мекунад барои таксиҳо дар назар дорам бошка я фикрам гавзанам хуб шояд ки барои ҳамин кам кардани ғоратгарӣ мумкин ба ронандаҳо иҷозат дода шуда бошад ки аз соати 10 то 5 саат яъне ки
با خواهش خود کار هم نکنند کار نکنند ولادگاه هم میتونن که با وسیله نقل دادنی که از یک جا به جای دیگر میدن همین نباشه چی خودش برای کم کردن غارتگری گفتم برای کم کردن چی کار نمیشه با ماشین دیژنیر هم یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سردار دسته کی به سوال جواب میدهد؟ محترم راوی به فکر من این همان اساساً در شهرهای پیشرفته در دولت‌های پیشرفته بسیارتر تکنیک و ماشین ها رو بسیارتر دزدی میکنند. این ممکن به آنها اجازه داده شده به همه رانندگان که نقلیات خود را استفاده کنند مقصد کمتر شود سطح همون دزدی. اساساً دزدی نقلیات خود رو اجازه دادن که استفاده کنند. اون نقلیات او است، خواهد استفاده میکند، خواهد در خانه میماند، خواهد میفروشد. یعنی اون نقلیات او است، خواهش دارد. چی کار رو برای آنها اجازه دادند به خاطر کم شدن غارت شدن ها؟ خب خلاصه جوابایی که اینجا شما پیشنهاد کردین اگر همشون به این نوبت بگیریم یگان جواب درست اینجا نبود. شما اول به نظر بگیرین که ریو د ژانیرو چه خیلی شهر است. از نقطه نظر کریمینالگینی بگیرین که اونجا سطح جنایتکاری چی است؟ زیادتر است کماکان. زیادتر است. به راننده ها اجازه دادند که از ساعت 22 تا 5 صبح در چراغک های سرخ نایستند. به خاطر چی نایستند؟ با جنایتکاری چی ارتباط دارد؟ فهمیدین؟ نه. خب وقتی که اونها در چراغک ها می ایستند چند ثانیه تا یک دقیقه می ایستند یک شانس می شود که غارتگران چیکار کنند؟ بقاب کنند ماشین. بله در ماشین را کشایند، راننده را فرارند، ماشین را غارت کنند. به همین خاطر به خاطر غارت نشدن کم کردن شماره غارت شدن ها اجازه دادن که شبانه در چراغک سرخ نایستند. سوال رقم 2. زمان پیوتر یک در هر یک منطقه هر یک شهر فقط کشادن یک داروخانه اجازه داده شده بود. زمان پیوتر یک و اگر ضرورتی کشادن داروخانه دیگر به میان می آمد یک اجازتنامه در کار بود. اجازتنامه از کی؟ سوال فهم است؟ یعنی اگر شما داروخانه نوبتی رو می کشادین اجازتنامه باید می گرفتین از کی؟ یک دقیقه وقت دارید برای فکر کردن. مرامت فکر کنید. زمانی پیوتر یک زمانی تاریخشناس از پیوتر یک از پیوتر یک میگود بیرستی خیلی من برای که پیوتر یک در داروخانه نه گیاه میفروختند در داروخانه یا که از وزیر تندرستی همون دولت از وزارت تندرستی از صاحب داروخانه این شخصی که مثلا ممکن که اینجا یکون دکتری که طبیبی مشهور بوده او یگان مقصد از جیستی مقصد گیاه های شکوبات مقصد داشته نیست. خودی پیوتر یک باشه جواب بسیار آسانه. نه از خود پیوتر نیست. اینجا ممکن همون شخصی که به همین چیرا داروخانه کشادگی از همون پرسن ممکن. یک ویدیوی دیگر که در اونجا داروخانه باشه به نام او میگرفته باشه ممکن تو یک وریانت. یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سردار دسته کی به سوال جواب میدهد؟ دولت بگ به این سوال جواب میدهد. مرامت محترم راوی شما گفتید که از یک نفر اجازت باید میگرفتن. شاید برای ساختن داروخانه دوم اگر نیاز پیدا شود از صاحب داروخانه اولی اجازت میگرفتن.
ва ба фикри шумо ӯ иҷозат медод? шояд агар талабот бошад. такун иҷозат медод ё не, ин дигар мавзӯи дигар аст, вале ҷавоби шумо комилан дуруст аст. воқеан ҳам чизи аҷоиб ҳамин буд ки барои ташкили дорухонаи дуюм ҳатман иҷозати соҳиби дорухонаи аввал дар кор буд. саволи рақами 11. ҳамон нафар зуд бо тахаллусҳои сифлӣ, муҳтоҷӣ, ҷунунӣ шеърҳо менавишт. баъд аз чанд муддат, вақте ки 18 ё 19 сола буда, ҳамон тахаллусе ки барои ҳама маълум аст, тахаллусро мегирад ва аз он ҷиҳат барояш писанд меояд ки дорои беш аз 40 чанд маънӣ буд. чашму манбаъу моҳияту аломату аз ҷумлаи ҳамон маъниҳо ҳастанд. гап дар бораи кӣ меравад? беҷуздува савол фаҳмост? вақт мо ҷавоб метем. марамат он вақт як дақиқа вақти мегиред. хуб, инҷо ба фикри ман гап дар бораи Садриддин Айнӣ меравад. айнӣ? бале. яъне шумо фикр мекунед ки айнӣ ин тахаллус аст, ҳаминтор? бале, ӯ дар дорони ҷавонӣ аз ҳамин тахаллусҳо истифода мекард. кадом тахаллусҳо? сифлӣ, муҳтоҷӣ, ҷунунӣ, ҳаминтор? бале. ва ҳатто аз устоди Айнӣ асарошам хондаин? бале. кадомашон асан? мактаби кӯҳна, ёддоштҳо. офарин, ҷавобтон дуруст аст. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. муҳандисони инглис аз донишгоҳи Солфорд барои шишаҳои дору як сарпӯш фикр карда буданд ва ҳамин ихтирои онҳо метавонист ки садҳо ҳазорҳо беморро наҷот бидиҳад. чӣ хусусияти фарқкунанда доштанд сарпӯшҳои шишачаҳои дору? савол фаҳмост? чӣ хусусияти фарқкунанда доштанд сарпӯши шишачаҳои дору ки онро муҳандисони инглис аз донишгоҳи Солфорд як вақт фикр карда буданд ки метавонист ҷони садҳо ва ҳазорҳо беморро наҷот бидиҳад? баромад як дақиқа вақт барои фикр кардан. сарпӯши шишача дору кадом дору? муҳандисони англиса як сарпӯшро мақсад доруҳо асосан худаш чӣ хел аст? пластмасӣ аст? пластмасӣ? пластмасӣ аст, як хел вақт шишагин аст? шишачаҳои дору гуфтаги инҷа. шишачаҳои резинки. ва чӣ хусусият дорад? ачӯб ҳам ҳаст? ҳаст. чӯб ман мақсади дар ин аст, фақат аму чӣ аст? аз ҳамон шиша аст, баъд аз ҳамон резин, аз ҳамон резин мумкин бошад барои ки шишачаҳои дору худашон шишагӣ нестанд доруҳо. чӣ мегӯям муҳандисони англис як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? асосан мумкин ин дорориҳои таркибашон спиртӣ мебошанд. хуб, асосан онҳо дар бақлашкаҳо гирифта мешаванд, стаканҳои резинӣ гирифта мешаванд. онҳо хусусияти ҳалшаванда доранд. онҳо асосан ба организми инсон зарар доранд. мумкин он муҳандисон мутахассисоне пешниҳод карданд ки
ҳамон мақсад спиртҳо дар банкаҳои махсуси шишагӣ мақсад гирифта шаванд ки қобилияти ҳалкунандагии онҳо аз байн равад. шумо калимаи сарпӯшро ки дар ин саволи мо аз ҳама муҳим аст умуман истифода набурдем. мо нафаҳмидем асосан ҳамон ки сарпӯши он бояд шишагӣ шавад. шишагӣ барои бояд. қобилияти ҳалкуниро пайдо накунад. хуб, барои ин дар организм ҷавобо метавонед идома надиҳен ба хотире ки ҷавоби нодуруст аст. чӣ хусусият доштанд ҳамун сарпӯшҳо? ина вақте ки мо гуфтем муҳандис, шумо бояд мефаҳмидед ки инҷо гап дар бораи таркиби дору нарафта истодааст. гап дар бораи худи ҳамун механизми сарпӯш рафта истодааст ки вақте ки муҳлати дору мегузашт, сарпӯши дору чӣ? кушода намешуд. яъне мардум онро намехӯрданд ва ҷонашон амон меёфт, яъне заҳролуд намешуданд. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. нақл мекунанд ки дар яке аз заводҳои Генри Форд як бригадаи махсуси кормандон буд ки онҳо ҳамон вақт маош мегирифтанд ки агар дар хонаи истироҳатӣ дам мегирифтанд. шумо гӯед ки ба вазифаи ин бригадаи корӣ чӣ шомил мешуд, яъне чӣ корро онҳо бояд анҷом медоданд? савол фаҳмо аст? нақл мекунанд ки дар яке аз заводҳои Генри Форд як бригадаи махсуси кормандоне буданд ки онҳо ҳамон вақте маоши худро мегирифтанд сари вақт бемушкил ки дар хонаи истироҳат буданд ва дам мегирифтанд. яъне он ҷо як хонаи истироҳатӣ буд, агар дар ҳамон ҷо мебуданд дам мегирифтанд, маошшона мегирифтанд. шумо гӯед ки вазифаи асосии ин гурӯҳи кормандон аз чӣ иборат буд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. نفت نمیمونن بعد در مثل خونشون میشنه وقتی که او خرید شد بعد میگذارد شاید گروه فروشندگان چی؟ گنری فورد یک گروه مخصوصی که در این یکی از کارخانه های گنری فورد کار میکردن که سال ماشین ها رو فقط به سودا میگذاشتن اونها به سودا میگذاشتن تعریف مقصد شبکه‌های اینترنتی ممکنه وقتی که همون محصولات مقصد به فروش میبرند بعد اینا میتونستن که همون مبلغ مهم به دست بیارن خیلی در خانه یا گروه یا برند دیگه این خیلی هم میشه سهمگذاران هم میشه موش گنری فورد چه نمیگم گنری فورد ماشین فورد یگانه مقصد نفره که марҳамат, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? мо аҳли гурӯҳ ба хулоса омадем ки шояд ҳамин муҳандисон бошанд ки ҳамон лоиҳаро пешниҳод мекунанд. инҷа заводи мошинсозӣ гуфтед шумо, лоиҳаашонро пешниҳод мекунанд, баъд ба фурӯш рафтани ҳамон новобаста маҳсулотҳо баъдан онҳо ба маблағи махсус мегузарад. яъне лоиҳакашо баъд лоиҳаро пешниҳод мекунанд, ҳар рӯз бояд дар ҳамон ҷо нишаста бошанд, ҳаминтавр? Не, дар хона нишаста маблағ мегиранд. Не, дар хона не, дар ҳамон ҷои кор, ҷои махсусе ки барои истироҳатшон аст. Дар хона шояд мақсад ҳар лаҳза метавонанд ки ба онҳо ниёз пайдо шавад. мисол мошинҳоро ба савдо мегузоштанд, баъд натиҷаи онро мисол дар яке хонаҳои махсус нишаста интизор мешинанд, вақте ки ба фурӯш рафт вобаста ба ҳамон як фоизи муайянаш ба онҳо мегузашт. ҳам фурӯшандаҳо ки бевосита дар раванди фурӯши кормандони идораи тиҷорат. бале хуб, бояд гӯям ки ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем ҷавоби дуруст нест. ҷавоби дуруст нест ба хотири он ки ин гурӯҳ фақат ҳамон конвейерҳоро соз мекарданд. конвейер медонед чи аст? ҳамон таҷҳизоте ки масалан конвейер ҳар як нафар ҷои махсус дорад ва
аз як кунҷи завод ворид мешавад мошин, як нафар намедонам курсиша насб мекунад, чанд дақиқа вақт дорад ва конвейер ҳаракат мекунад, пеш меравад ва бо корманди дигар бо як намедонам чароғоша насб мекунад, бо пештар меравад, корманди дигар кадома қисми дигар насб мекунад. Ҳамин конвейерро онҳо таъмир мекарданд ва табиист ки онҳо ҳар лаҳза бояд онҷо намешуданд. вақте ки як бори кор дуруст мекарданду бо сифат корашон анҷом медоданд, онҳо дар хонаи истироҳатӣ фақат истироҳат доштанд. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳанӯз дар асри 18 ҳамон маҳсулоте ки ҳоли мо намедонам рӯзи худро дастархони худро бе он тасаввур намекунем, барои ҳама дастрас набуд. яъне ҳамин маҳсулоте ки ҳоли рӯи дастархони ҳама ҳаст, барои ҳама мардумон дастрас набуд ва фақат баъзеҳо инчира доштанд. ҳама чиз тағйир ёфт баъди соли 1747 вақте ки як нафар дорусоз аз Берлин бо номи Андреас Марграф тавонист ки аз як чизи дигаре ки мо хеле зиёд дорем ҳамин чизро ба даст биёрад. гап дар бораи чӣ меравад? яъне як маҳсулоти бадаст ғизоӣ аст, дар хона албатта истифода мебарен шумо ҳам ҳар рӯз шояд. хуб ва барои ҳама дастрас набуд он вақт. мисли он ки ҳамин яхмос ҳам як вақт барои ҳама дастрас набуд, яъне ҳама надоштанд ва ҳатто асрори тайёр кардани он бисёр махфиам буд. ҳамаш иваз мешавад то соли 1747 ё баъди соли 1747 вақте ки ин дорусози Берлин Андреас Марграф тавонист ки аз як чизе ки дар ҳотаҳои мо ҳам зиёд аст ҳамонро ба даст биёрад. гап дар бораи чӣ меравад? марамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. ҳотаҳо богусадааст дар ҳото дарам чи заминои киштааст мекуда мақсад намак дар замини кишни ва чи ихтиро карда хам у оле картошка масалан пеш ҳамчун гул истифода мебурданд баъди олоиш шолиам картошка ҳама доранд набуд дар дастархони ҳама зур надошт. баъди ҳамин шолиам каме рошани мендохтед мисол мешавад ки мисол ҳамин саҳаре бештар мехӯрад ё ки абед боше ё ки бегар минут бишода ҳоз минут бишода боли 1 дақиқа вақт минут бишода чи аст 1 дақиқа бошад устод гуфтагие ки дар асришон ҳамаи чиз барои ҳама дастрас набуда. як дақиқа вақт сипарӣ шуд. марамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? картошка бошад. барои ки пештар картошкаро ҳамин намехӯрданд, гулаш истифода хеле ҳамчун як гул истифода мебурданд. бале, дуруст аст. баъдан намедонистам, оно фикр мекарданд ки ин заҳрдор аст, фикр мекарданд ки мардум ҳалок мешаванд, вале ин тавр набуд. хуб, ҷавоби шумо чӣ аст? картошка. картошка аст. биёед аз нозиро мепурсем, шумо чӣ назар доред? муҳтарам ровӣ, мо пешниҳод дорем, ду пешниҳод дорем. яке ҷавоби мо акнун мо мехостем ки чои қоқро пешниҳод кунем, вале новобаста аз он ки чои қоқ аз тарафи
ҳиндустон ба англия бурда шудааст ба ин ҷавоб мувофиқат намекунад. ҷавоби дигар ин шакар мебошад, зеро ки дар полизҳо яъне айнаи шакар метавонанд ки шакарро истеҳсол кунанд ва дар давраҳои пеш хеле ки мо медонем дар полисҳомон най шакар дорем ё чиз дигар ки аз он шакар не танҳо дар вай, дар ҳамин маҳсулотҳои полизӣ дар таркибашон шакар не ҳаст. аз ҳамон чизе ки шакари зиёд дорад истеҳсол мекунанд чи ҳастанд дар полизҳои мо ҳам аст? харбуза шояд бошад ин аз харбуза шакар истеҳсол мекунанд. лаблабӯи қанд лаблабӯи қанд аст охин. агар бачаҳое ки дар ин мезе гирд нишастанд ҷавоби шакарро пешниҳод мекарданд комилан дуруст буд. хуб аммо афсӯс ки пешниҳод накарданд, вале ба ҳар сурат хуб аст ки шумо ин ҷавобро фаҳмидед. вақте ки хуб андреас марграф аз лаблабӯи қанд ба даст овардани шакара ёд мегиранд ва дигар ин барои ҳама дастрас аст ва ҳоли рӯи дастурхони ҳама ҳаст ва баъзеҳо суп хуш доранд, баъзеҳо дигар ҳар вақте ки гурусна мондан хуш доранд ки қандчой ки бинӯшанду ё истифода бибаранд шакарро. ва ҳам баъзеҳое ҳастанд ки аслан аз ширинӣ истифода намебаранд ба хотире ки намехоҳанд, ба хотире ки духтур иҷозатшон намедиҳад, намедонам. хуб аммо барои шумо фикр мекунам ки барои бинандаҳои мо низ духтуро комилан иҷозат медиҳанд тамошои барномаи Интеллект Шоуро, ба хотири он ки ин як машқи зеҳнӣ аст ва шумо ҳамзамон ба саволҳо ҷавоб медиҳед, баъзан вақт хурсанд мешавед, баъзан вақт хуб намедонам ҳолатҳои гуногун шуморо фаро мегирад ки фикр мекунам барои як зеҳн, барои мағз як машқи хубам ҳаст. ташаккур ба муаллифони саволҳо, ташаккур барои шумо. ёдрас мешавам ки ин тим ном дошт Меҳвар, бозии бад набуд ва ин ҳисобест ки аксарият тимҳо бо ҳамин ҳисоб бозишона ҷамъбаст мекунанд ва умедворам ки бозии дигари шумо бозам хубтар хоҳад буд. почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед, метавонед саволҳоро инҷо бифиристед. хуб барои ҳаматон муваффақият орзу мекунам. Субҳон Ҷалилов будам. то Интеллект Шоуи дигар комёбу муваффақ бошед.